ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар шаҳри Панҷакент маросими қадрдонии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фурӯғи маърифат баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши нахустини барнома. дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо мақсади қадршиносии ғолибони даврҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии озмунҳои фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст илм фурӯғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки ғолибони даврҳои ин озмунҳо, сарварону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ ва аҳли фарҳанг ҷамъомади тантанавӣ баргузор шуд. гуфта шуд ки ташкил ва баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст илм фурӯғи маърифат ва тоҷикистон ватани азизи ман аз ибтикороти наҷибонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири боло бурдани маърифати фарҳангӣ, завқи бадеӣ, рӯ овардан ба илму маърифат, китоб, боло бурдани илму дониш, кашфи истеъдодҳои нав аст ки ҳамасола шумораи иштирокчиону ҳаводорони онҳо меафзояд. Эргашова Афрӯза ҳастам, хонандаи синфи нӯҳуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 8 деҳаи Моғиёни шаҳри Панҷакент ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи эҷоди назм сараввал миннатдории гарму самимии хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва ба ҳукумати шаҳри Панҷакент расониданӣ ҳастам ки дар ин ҷода моро дастгирӣ намуданд ва ба ин хел озмунҳо омода сохтанд. шумораи иштирокчиони ин озмунҳо дар шаҳри Панҷакент низ аз байни хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа меафзояд. соли равон аз ҷумла дар даври шаҳрии озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст 475 нафар, вилояти 75 ва ҷумҳуриявии он 14 нафар иштирок намуда 3 нафар хонандагон Сумая Рустамова, Афрӯза Эргашева, Фараҳбахш Аҳмадзода ва омӯзгор Барно Муқбилова дар даври ҷумҳуриявии озмун дар номинатсияҳои гуногун ғолиб омаданд. ҳамчунин сафи иштирокчиони озмунҳои илм фурӯғи маърифат афзуда дар даври шаҳрии он 1352, вилояти 68 ва ниҳоии он 9 нафар ширкат намуда. хонандаи литсеи рақами 1 Муҳаммадҷон Қосимов соҳиби ҷои аввал дар даври ҷумҳуриявии озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман, хонандаи ҳамин литсей Зулфия Амонқулова сазовори ҷои сеюм гашт. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр барои баргузории озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст 188 000 сомонӣ ҷудо намуда ба ғолибони даври шаҳрии он ба таври ғайринақдӣ пардохт намуд. тӯли 4 сол аст ки дар озмуни бонуфузи фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд намудани адибони классики тоҷик ширкат меварзам. инак имсол дар даври вилоятии озмун сазовори ҷои аввал гаштам ва дар даври ниҳоӣ бошад ҷои сеюмро ишғол намудам. ман сараввал миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки пайваста мо ҷавононро дастгирӣ мекунанд. аз ин иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат хеле хурсандам ки мо кӯдакону наврасон эҷодиёти гузаштагонамонро мутолиа намуда таърихи ниёгонамонро аз нав зинда мегардонем ва аз мероси бою гаронбаҳои онҳо таркиби луғавии хешро бой мегардонем. ҳамчунин ба ғолибони даври ҷумҳуриявии ин озмунҳо ва устодони онҳо 5000 ва 3000 сомонӣ мукофот таъсис дода шуд. изҳори умедворӣ карда шуд ки дар озмунҳои минбаъда сафи иштирокчиён аз ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва дигар қишрҳои ҷомеа меафзояд. чӣ хуш аст ки имрӯзҳо дар саросари кишвар дар дили пиру барно ҳатто мо кӯдакон китобхониву ҷустуҷӯи китоб аланга мезанад. сарвари донои халқ бо ташаббуси чунин озмон моро бори дигар водор намуданд ки рӯй ба китоб оварда аз худ рӯдакиву лоиқ ҳофизу сино бисозем. банда ҳаводор ва дӯстдори адабиёти бачагона ҳастам. дар ин озмун маҳорату истеъдодамро аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ муаррифӣ кардам.
пеш аз ҳама миннатдории худам ро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳоро пешкаш карданд. дар идомаи ҷамъомад ба ғолибони даври шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ин озмунҳо ва устодони онҳо диплом ва мукофотҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар вазъияти тантанавӣ супорида шуд. умуман дар ин рӯз 270 нафар ғолибони озмун ва омӯзгорони онҳо соҳиби диплому сипоснома ва тӯҳфаҳои моливу пулӣ гардиданд. дар охир барои ҳозирин аз ҷониби иштирокчиён ва ғолибони даврҳои гуногуни озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман барномаи ҷолиби ҳунарӣ манзур карда шуд. дар ҷамоати деҳотии ёрии шаҳри Панҷакент бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду навсозии 56 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз 40 он сохта ба истифода дода шуданд. ҷамоати деҳоти ёрӣ яке аз калонтарин ҷамоатҳои шаҳри Панҷакент аз ҳисоби масоҳат буда айни ҳол он дорои 26 000 аҳолӣ мебошад. дар ин ҷамоат низ мисли дигар гӯшаҳои кишвар корҳои созандагиву бунёдкорӣ идома дошта таи чанд соли охир бо барафрохтани иншооти ҷашнӣ марказҳои савдову хизматрасонӣ ва мунфашнамоии роҳҳо симои маркази ҷамоат ва дигар деҳаҳо дигаргун гардида истоданд. хусусан имрӯзҳо дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 деҳаи ёрӣ сохтмони синфхонаҳои иловагӣ ва ё бинои нав рафта истодааст. тибқи иттилоъ бинои мазкур бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо саҳми сокинони деҳа ва кумитаи падару модарон ба тариқи ҳашар бунёд хоҳад шуд ва айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар зербинои он ба анҷом расида сохтмончиён ба бардоштани сутунҳои ошёнаи якум пардохтанд. тибқи лоиҳа бинои иловагии мактаб аз 2 ошона бо фарогирии 18 синфхонаи таълимӣ ва 2 ҳуҷраи корӣ сохта мешавад ки баъди сохта ба истифода додани он шароити дарсомӯзии хонандагон беҳтар мегардад. бо зиёдшавии аҳолии ин деҳа соҳибкорон ҷавонони бонангу номуси ин диёр тасмим гирифтанд ки норасогии симхонаро дар ин муассисаи мо ба инобат гирифта сохтмони симхонаи нав ё бинои иловагӣ дар назди муассиса оғоз кунанд. инак сохтмони симхонаҳо оғоз шуда аз таркусии яъне фундаменти бинои муассиса ба пурра ба анҷом расида имрӯз сохтмон аллакай ба ошонаи якум оғоз шудааст. бино аз 2 ошонаи 18 синфхона 2 утоқи корӣ иборат мебошад. ҳамчунин дар деҳаи ёрӣ ин ҷамоат бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Асрор Мирзоев ва як гурӯҳ сокинон кандани чойи амудӣ бо мақсади таъмини аҳолӣ ба оби нӯшокӣ ҷараён дорад. то имрӯз мутахассисон бо истифода аз техникаи махсус бо парма намудани замин чуқурии онро ба 100 метр расонданд ва ният доранд ки онро то 140 метр чуқурӣ расонанд то чоҳи мазкур солҳои зиёд ба мардум хизмат намояд. ин оби нӯшокӣ бо қубури қутраш 90 миллиметра бароварда мешавад ки баъди анҷоми корҳо шароити обрасонӣ ба як қатор иншооти маишӣ ва сокинони зиёд беҳтар мегардад. ҳамчунин дар идомаи корҳои сохтмонӣ сокинони ҷамоати деҳоти ёрӣ ният доранд то 3 километр роҳи асосии деҳаро ки айни ҳол мунфаш гардидааст чароғон намоянд. баҳри иҷрои ин кор маҳсулоту таҷҳизоти зарурӣ дастрас буда тибқи иттилоъ ин чароғҳо дар оянда бо таҷҳизоти аз офтоб қувватгиранда кор хоҳанд кард. бинобар ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон 57 иншоототи гуногун ба нақша гирифта шуда ки то ҳол дар ҷамоати деҳоти ёрӣ 40 иншооти таъиноташ гуногун ба истифода дода шудааст ки ба ин саҳми мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва соҳибкорони ба нангу номуси ҷамоати деҳоти ёрӣ мебошад. ҳоло дар нақшаи пешбинишудаи мо 5 километр мунфарши роҳ дар кӯчаву маҳаллаҳои дохили деҳа ва зиёда аз 10 синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуд ва умуман имрӯзҳо дар зиёда аз 15 иншоотҳои таъинотшон гуногун
کار رفته ایستاده است. صاحبکار دیگر سیاوش باجلالوف با ساختن مرکز سودا و خدمترسانی سه‌آشانه در زیبا نمودن یک گوشه دهه سهم گذاشته است. در آشیانه یکم این بنا مرکز بازی و دلخوشی کودکان با تمام شرایط معاصر و تجهیزات زمانوی جای داده شده است و بعد به استفاده دادن بنا تا 10 نفر با جای کار تامین می‌گردند. ساکنان دهه وشیستی جماعت باشند امروزها با بنیاد پل در راه دهه خود مشغولند. این پل در موضع ساخته می شود که همه ساله با آمدن سیل برای ساکنان مشکلی به بار می آورد و اکنون با بنیاد پل مذکور مشکلات چندی ساله برطرف و رفت و آمد ساکنان در تمام فصل سال و وضع هوا تامین می گردد. عموما در جماعت دهات یاری شهر پنجکند بخشیده به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد و نوسازی 56 انشاءات تعیینات گوناگون به نقشه گرفته شده. تا امروز 40 تایان ساخته به استفاده داده شدند و مسئولان نیت دارند که مرحله به مرحله انشاءات باقی مانده را ساخته به استفاده دهند. برنامه را ادامه می‌دهیم. در جماعت دهاتی لایق شیرالی سمینار مشورت با اشتراک گروه علومان و متخصصان ولایت سوخت برای نمایندگان ساحه کشاورزی از شهر و ناحیه‌های ولایت برگزار گردید. روز 26 نوامبر سال روان در جماعت دهاتی به نام استاد لایق شیرالی سمیناری آموزشی زیر عنوان نگاهبین، کارکرد و محافظت باغ و تاکزار از حشرات ضرررسان با اشتراک علمان ساحه کشاورزی و یک گروه متخصصان از مرکز ولایت اینچنین معاون رئیس شهر ارکین خوشوقت‌زاده و کشاورزان از کمپلکس اگروصنعتی شهر گذرانده شد. سمیناری آموزشی را معاون رئیس شهر خوشوقت‌زاده ارکین حسن افتتاح بخشیده حاضرین را عاید به ضروریت گذراندن چنین سمینارها برای پیشرفت باغ و تاک پروری آگاه نمود. ثانیاً در برآمد خود نماینده ولایت سوخت باباجان دامولایف قید کرد که سمیناری مذکور با سفارش وزیر کشاورزی و رئیس ولایت سوخت راه‌اندازی شده برای طرز درست استفاده زهرخیمیکات‌ها مساعدت خواهد کرد. اینچنین قید کرد که در ولایت سال جاری 219774 تن محصولات کشاورزی استحصال کرده شده است که در شهر پنجکند 47188 تن سیب و انگور باشد 60758 تن را تشکیل می‌دهد که این نسبت نقشه سالانه 121% را تشکیل می‌دهد. در دوام سمینار علمان عاید به ضروریت تشکیل نمودن باغ‌های اینتنسیوی، معلومات مختصر و طرزهای درست استفاده زهرخیمیکات‌ها صحبت‌ها نمودند. در خاتمه پس از سوال و جواب‌های کشاورزان اشتراکچیان در باغ خواجگی دهقانی عبدالله از متخصصان عاید به طرز درست بریدن تیره‌ماهی درختان معلومات‌ها گرفتند. گزارش غیب‌الله محمدیوف، شاحسین صالحیف. در تالار خورده کاخ فرهنگ شهر پنجکند پلنیومی چهارم شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکند برگزار گردید که در آن معاون رئیس شهر مراد شکرزاده اشتراک و سخنرانی نمود. در پلنیوم چهارم شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکند مسائل‌ها وابسته به وظیفه‌های تشکیلات سابقه‌داران جهت اجرای نقشه و سفارش‌ها، رعایت طلبات آیین‌ناموی، کارگزاری، آمادگی به تجلیل با شکوه 80مین سالگرد غلبه در جنگ بزرگ وطنی، انتخاب اعضای نو شورا و دیگر مسائل‌ها تحلیل و بررسی گردید. رئیس شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت شهر پنجکند ابوالقل رضایف درباره فعالیت شورا، تشکیلات‌های ابتدایی آن حسابات مفصلی تحلیلی داده برای باز هم بهتر نمودن مسئولیت اجرای وظیفه‌ها، اصلاح کمبودی‌ها با مقصد فراهم آوردن شرایط‌های مساعد برای سابقه‌داران جنگ و مهنت مسئولین را وظیفه‌دار کرد. از روی مسئله دوم پلنوم معاون رئیس شورا اکمل خوجاموف حاضرین را با نقشه چهاربینی‌های شورا جهت آمادگی به تجلیل با شکوه 80مین سالگرد غلبه در جنگ بزرگ وطنی شناس نمود و همزمان اصرار داشت که باید در همه 40 تشکیلات‌های ابتدایی شورا وابسته به این صنایع فرخنده نقشه ها تهیه و اجرای آنها تحت نظارت قرار داده شود. وابسته به مسئله های روزنامه پلنوم
раисони ташкилоти ибтидоии собиқадорони маҳаллаи Шафтолузор Ҷумабой Сангинов, шӯъбаи маориф Барно Ашурова, ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан Бобоев Истанқул гузориш дода андешаву пешниҳодоти хешро баён карданд. дар кори пленум муовини раиси шаҳри Панҷакен, узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукрзода ширкат варзида пиромони фаъолияти назарраси шӯрои собиқадорон дар тарғиби дастовардҳои кишвари соҳиби истиқлоли тоҷикон, иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, роҳбарияти вилояти Суғд шаҳри Панҷакен воситати чорабиниҳои тарбияи ахлоқӣ, ҳарбӣ ва тандурустӣ, мусоида ба корҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, гиромидошти шаҳидони ватан, омодагӣ ба таҷлили бошукӯҳи 80-солагии ғалаба андешаву мулоҳизоти хешро иброз дошт. дар пленуми чоруми собиқадорон ба яке аз фаъолони шӯро, раиси комиссияи тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии шӯро Ҳаитов Омонқул ба муносибати 70-мин солгарди зодрӯзаш ифтихорномаи шӯро дар як фазои тантанавӣ тақдим гардид. пленуми чоруми шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакенро раиси шӯро Облоқул Ризоев ҷамъбаст кард. бори дигар вазифаю нақшаҳоро шарҳу изоҳ дод. пленум аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасишуда қарорҳои дахтдор қабул кард. ба муносибати 30-солагии таъсисёбии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар толори Кохи Фарҳанг ҷамъомади идона баргузор гардид. дар толори хурди қасри Фарҳанг бахшида ба 30-солагии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар рафти он узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳр Мурод Шукрзода, мудири шӯъбаи тарғибот ва иттилооти Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Толибзода Мухтор, собиқадори ҳизб Хисрав Абдуназаров баргузор гардид. ҷамъоматро раиси Комитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Мастона Муродзода ҳусни ифтитоҳ бахшида, оид ба хизматҳои азонаи ҳизб барои пешрафти ҳизб ва роли ҳизбиён дар корҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон қайдҳо намуд. дар баромади худ мудири шӯъбаи тарғибот ва иттилооти комиҷроии Ҳизби Халқи Демократӣ дар вилояти Суғд Толибзода Мухтор оид ба дастовардҳои ҳизб дар 30 соли арзи вуҷудашро басо арзанда арзёбӣ намуд. узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Панҷакен Шукрзода Мурод андешаҳояшро пешниҳод намуда қайд кард, ки Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон худ зодаи истиқлолияти давлатии Тоҷикистон буда, сарварияшро пешвои муаззами миллат ба уҳда доранд ва имрӯзҳо сафи ҳизбиён то рафт зиёд шуда баҳри пешрафти кишвари азизамон хизматҳои назаррасро ба анҷом мерасонанд. дар охири ҷамъомат озмуне, ки аз тарафи комиҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен дар мавзӯи омода намудани беҳтарин маводҳои тарғиботӣ оид ба фаъолияти ҳизб дар 3 номинатсия эълон шуда буд, ҷамъбаст карда шуда ғолибон бо диплому сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Хаём Ҷураев. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.